салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. Шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии низ дида бошед. шаҳрдори Душанбе баргузории шоу барномаи соли навиро дар майдони асосии пойтахти кишвар бо шумули мушакафканӣ дар нақша надорад. Хабар дод ба Азия Плюс сухангӯи шаҳрдори пойтахт Ҷамшед Олимов. Ба хотири пешгирии интиқолу паҳншавии бемориҳои сироятӣ, эми нигоҳ доштани солимии сокинон ва меҳмонони пойтахт баргузории барномаи фарҳангу фароғатӣ пешбинӣ нашудааст, иброз дошт Олимов. Аммо ба гуфтаи ӯ имсол ба баргузории ҷашнҳои соли навӣ дар муассисаҳои томактабӣ иҷоза дода шудааст. Дар остонаи соли нав дар як қатор бозорҳои Душанбе ярмаркаҳои маҳсулоти кишоварзӣ ташкил карда шудааст. расонидани борҳои воридотӣ аз Япония, Корея, Сингапур ва дигар кишварҳои осиёгӣ тариқи Покистон акнун дастрастар мегардад. Хабар медиҳад вазири нақлиёти кишвар Азим Иброҳим. Ба ибрози вазир ин кор пас аз пазируфта шудани имзои созишномаи нави соҳаи нақлиёт аз ҷониби парлумон миёни Тоҷикистону Покистон имконпазир гардидааст. ҳадафи аслии ин иқдом дарёфти роҳҳои баромадан ба бандарҳои баҳрии Карочӣ ва Гвадари Покистон мебошад, ки татбиқи ҳамлунақли мултимодалӣ ва пайвастшавӣ ба долони иқтисодии Чину Покистонро имконпазир мекунад, гуфт вазир ба рӯзномаи парлумонӣ Садои мардум. ба хотири ҳарчи зудтар ба анҷом расониндани корҳои таъмир дар нақби Истиқлол, ҳаракати нақлиёт тариқиён дар вақти шом аз соати 21 то 24 нима шаб ҳам маҳдуд мешавад. хабар додам ба Азия Плюс аз филиали ширкати ARC. дар ин вақт дар нақб низоми ҳавософкунӣ насб карда мешавад. шурӯъ аз 20 декабр ҳамарӯза аз соати 9 то 13 ҳаракати воситаҳои нақлиёт тариқи нақби Истиқлол боздошта мешавад. тобистони соли равон низ дар робита ба корҳои таъмир нақб баста шуда буд. корҳои таъмиру навсозӣ он вақт муддати 3 моҳ давом карда дар он дастгоҳҳои рӯшноидиҳанда, камераҳои мушоҳидавӣ ва ҳавософкунакҳо насб карда шуданд. нақби мазкур шимоли мамлакатро бо пойтахти кишвар мепайвандад. вазъияти тоҷикистонӣ бо расонии Яндекс-Еда Хайрандеш Худойназаров мӯътадил шуда ӯро аз шӯъбаи эҳё ба дигар шӯъба гузаронданд. хабар додам ба Азия Плюс аз сафорати Тоҷикистон дар Россия. кормандони сафорат шаҳрванди ҷабрдидаро аёдат карда бо табибони муолиҷакунандаи ӯ низ суҳбат карданд. боиси таъкид аст, ки рӯзи 14 декабр дар истгоҳи автобуси Москва як сокини 40 солаи вилояти Кемерово ба гардани бо расони тоҷик табор бо корд чанд маротиба зарба зад. нисбати марди ҳамлагар парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтишот ҷараён дорад. ширкати як такси бори аввал дар Тоҷикистон лоиҳаи экошаҳрро муаррифӣ мекунад, ки дар доираи он дар кӯчаҳои Душанбе ба сокинону меҳмонон автомобилҳои электрикӣ хизматрасонӣ хоҳанд кард. барои то нуқтаи муайян расидан бо электромобилҳо танҳо зарур аст, ки ба рақами кӯтоҳи 1111 занг зад. электромобилҳои ширкати як такси аз таксиҳои маъмулӣ бо ранги сабзи худ фарқ хоҳанд кард. онҳо барои ҳаракат на бо сӯзишворӣ, балки бо қувваи барқ нерӯ дода шуда комилан бехавф гуфта мешаванд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.